Рӯзи шумо ба хайру шодӣ бошад, бинандаи бениҳоят азизи Радиои Озодӣ ва корбарони гиромии мо. Ва чун ҳамеша дар ин субҳи барвақт Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам, ки ҳозирам барои шумо хабарҳои тозаро аз Тоҷикистону ҷаҳон бирасонам. Ва ҳоло дар Прага соат 7:02 аст. Ва чун шумо ҳам медонед, ба фарқ аз Тоҷикистон, ки унҷо соат акнун 10 аст, инҷо субҳи барвақт аст ҳоло. Ва шурӯъ мекунем аз хабарҳое, ки то ҳоло дар дасти мо расидааст. Бахши як лухтфурӯшии маводи ғизоӣ дар бозори марказии шаҳри Кӯлоб ба коми оташ рафтааст. Шоҳидон гуфтанд, ки сӯхтор нимашаби 14 август рух дод ва бо ёрии оташнишонҳо хомӯш карда шуд. Феълан дари бозор баста аст ва мақомот касеро ба дохил ворид шуда намемонанд. Онҳо гуфтанд, ки бояд тафтишот ба зудӣ иллати сӯхторро маълум кунад. Оташ гирифтани бозорҳо дар Тоҷикистон солҳои ахир зиёд ба мушоҳида мерасад. Мақомот дар чанд ҳолат гуфтанд, ки риоят накардани қоидаҳои бехатарӣ сабаби оташ гирифтани бозорҳо шудааст. Аз ҷумла сабаби сӯхтор дар бозори Султони Кабир, ки шаҳри Душанбе, дар моҳи июни имсол расиши кӯтоҳи ноқилҳои барқ номида шуд. Дар ин сӯхтор даҳҳо тоҷир зиён диданд. Хуб, дар оташсӯзии бузургтарин бозори вилояти Хатлон, мавсум ба бозори Ҳоҷи Шариф, ки моҳи октябри соли 2017 рух дод, 10 дукону панҷ амбори бузурги масолеҳи сохтмонӣ ба коми оташ рафта буд. Ва, бинандагони азиз, мо албатта дар ҷараёни рӯз хисороте, ки ба бозори Кӯлоб расидааст аз сӯхтор, барои шумо хоҳем гуфт. Баррасии шикояти Хайрулло Мирсаидов дар додгоҳи вилояти Суғд имрӯз шурӯъ шуда, чанд рӯзи дигар идома хоҳад кард. Додгоҳи шаҳри Хуҷанд рӯзи 11 июл Хайрулло Мирсаидовро ба 12 соли зиндон маҳкум кард. Мирсаидов ба аз они худкунӣ ва исрофкории маблағҳои давлатӣ, сохтакории ҳуҷҷатҳо ва пахш кардани маълумоти бардурӯғ муттаҳам дониста мешавад. Ҳю Филпот, сафири Бритониё дар Тоҷикистон, рӯзи 14 август дар остонаи бозбинии парвандаи Хайрулло Мирсаидов, журналист ва раҳбари КВНи Тоҷикистон, бо нашри як муроҷиатнома назароти худро дар робита ба парвандаи пурсару садои ин рӯзноманигори тоҷик баён кард. Дар ин изҳороти худ сафири Бритониё изҳори умедворӣ кардааст, ки ҳукми мусбати додгоҳи вилояти Суғд ва пуштибонӣ аз Хайрулло Мирсаидов, масалан, нишонаи он хоҳад буд, ки ҳукумати Тоҷикистон алайҳи ришвахорӣ муборизаи ҷиддӣ мебарад. Шояд ин парванда ангезаи сиёсӣ надошта бошад, аммо ҳукумати Тоҷикистон ва мақомоти дахлдор бояд дарк намоянд, ки ин парванда барои тақвияти мубориза бар зидди ришвахорӣ, манфиати бунёди ҷомеаи демократӣ ва беҳтар намудани фазои рушди иқтисодие, ки Тоҷикистон талоши онро дар ин вақтҳои мушкил дорад, аз ҷиҳати сиёсӣ хеле муҳим мебошад, омадааст дар изҳороти сафири Бритониё дар Тоҷикистон. Ҳю Филпот айни замон гуфтааст, ки раҳоии Хайрулло Мирсаидов, ки номаи ӯ ба президент дар бораи ришвахории бархе мақомот боиси боздошт ва ҳабси ӯ шуд, эътимоди мардумро ба ҳукумат зиёд хоҳад кард. Ба гуфтаи сафири Бритониё, ҳамчунин ин метавонад боиси афзоиши пуштибонии манфиатҳои Тоҷикистон аз сӯи ҷомеаи ҷаҳонӣ шавад. Хуб, рӯ меорам ба хабарҳои ҷаҳон. Дар пайи фурӯрезии пули мошингард дар Италия дасти кам 30 нафар ҳалок шуданд. Ҳодиса рӯзи гузашта дар шаҳри бандарии Генуя, воқеа дар шимоли Италия, рух дод. Сарвазири Италия Ҷузеппе Конте мегӯяд, дар ҳоле ки амалиёти наҷоту поксозии вайронаҳои пул идома дорад, эҳтимол шумораи қурбониҳо бештар шавад. Матбуоти Италия мегӯяд, ки ҳангоми шикастани пул аз 30 то 35 мошин ва боркашҳои вазнин дар он ҳаракат мекард. Ҳалокшудаҳо ва захмиҳо эҳтимол мусофирони ҳамин мошинҳо буданд. Мақомот гуфтаанд, пули Моранди, ки Италияро бо Фаронса мепайвандад, дар натиҷаи тӯфони шадид хароб шудааст. Мошинҳо аз баландии 45 метр ба болои оҳану бетон сарозер шуданд. Одамон дар зери овораҳо монда, наҷотдиҳандагон ва табибон дар ҷои ҳодиса кор мекунанд. Пули Моранди соли 1960 бунёд шуда ва баландиаш даҳо метр гуфта мешавад. Суқути пул ба хароб шудани лӯлаҳо ва хориҷ гаштани газ сабаб шуд. Вазири нақлиёти Италия Данило Тониелли ҳодисаро фоҷиаи бузург унвон кард. Хуб, аз пули Италия меравем ба пуле, ки Тоҷикистонро бо Афғонистон мепайвандад. Фаъолияти гузаргоҳи Кокул дар ноҳияи Фархори Тоҷикистон баъди ба дасти гурӯҳи Толибон гузаштани гузаргоҳи Ойхум дар Афғонистон қатъ шудааст. Хуб, мақомоти Афғонистон ҳам тасдиқ карданд, ки гурӯҳи Толибон рӯзи 13 август дар як задухӯрд гузаргоҳи Ойхумро дар наздикии марзи Тоҷикистон зери назорати худ дароварданд. Гузаргоҳи Кокул, ки дар рӯ ба рӯи гузаргоҳи Ойхонум ҷойгир аст, аслан барои содироту воридоти молу маҳсулот мисли полезиҳо, орду, шакар ва симент истифода мешавад. Сухангӯи пулиси Тахор рӯзи 14 август дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, дишаб ба минтақае, ки ин гузаргоҳ ҷойгир аст, толибон ҳамла намуданд. Дар Дар ин ҳамла, ба гуфтаи ӯ, 13 пулиси марзбон кушта ва 7 тани дигар захм бардоштанд. Як манбаи огоҳ аз мақомоти интизомӣ дар минтақаи Кӯлоб ба Радиои Озодӣ гуфт, ки аллакай Толибон дар бинои гузаргоҳи Ойхонум парчами худро часпонданд. Миёни гузаргоҳи Кокул дар ноҳияи Фархор ва Ойхонум дар Тахори Афғонистон пул вуҷуд надорад. Молу маҳсулот аз ин гузаргоҳ тариқи амад кашонда мешавад. Ҳаҷми молу маҳсулоте, ки аз ин гузаргоҳ интиқол меёбад, маълум нест, вале соҳибкорон онро як масири муҳим арзёбӣ мекунанд. Гузаргоҳи Кокул дар ноҳияи Фархор, вилояти Хатлон, бо вилоятҳои Тахор ва Кундузи Афғонистон ҳаммарз аст. Ин ягона гузаргоҳе буд, ки солҳои 1996, 2001 Толибон бар он назорат надоштанд ва аз ин дидбонгоҳ ба минтақаҳое, ки таҳти тасарруфи Толибон набуд, маводи озиқа ва сӯзишворӣ интиқол дода мешуд. Зимнан, дар идомаи мавзӯи Толибон, ин гурӯҳ дар шимоли Афғонистон як пойгоҳи низомиро ба тасарруф дароварданд. Ин дар ҳолест, ки 5 рӯз инҷониб толибони силоҳбадаст шаҳри шарқии Ғазии Афғонистонро ҳам ишғол намуданд. Сухангӯи Вазорати мудофиаи Афғонистон Ғафор Аҳмад Ҷовид гуфт, рӯзи душанбе толибон назорати пойгоҳи Ғумош дар вилояти шарқии Фарёбро ба даст оварданд. Ба гуфтаи Ҷовид, дар бархӯрдҳо камаш 17 сарбоз кушта ва 19 каси дигар маҷрӯҳ шуданд. Сухангӯи Толибон мегӯяд, 57 сарбози афғон таслим шуда ва 17 нафари дигарашро толибон ба асорат гирифтанд. Раиси шӯрои вилояти Фарёб мегӯяд, пойгоҳ аз он сабаб ба дасти толибон афтод, ки сарбозони афғон сари вақт силоҳу муҳиммот ва ғизову обро дастрас накарданд. Хуб, дар Амрико як паноҳандаи узбек, ки бо ҷурми кӯмак ба гурӯҳҳои террористӣ барои 25 сол равонаи зиндон шуд, боз ба муддати 20 соли дигар аз озодӣ маҳрум гашт. Додгоҳ ӯро ба кӯшиши қатли нозирӣ маҳбас муҷрим донист. Муҳокимаи Фазлин Қурбонов 14 август дар шаҳри Лос Анҷелес доир шуд. Додситон мегӯяд, Қурбонов як корде сохта кӯшиш кард, ки дар маҳбаси Калифорния ба нозир ҳамла кунад. Ба қавли расонаҳо, Қурбонов тавассути тарҷумон гуфтааст, ки аз кардааш пушаймон нест. Дар ҳамин ҳол, дар Туркия уфти ба шиддати лира, пули миллии ин кишвар, ба ҷайби садҳо муҳоҷири тоҷик, ки дар он давлат машғули кору зиндагӣ ҳастанд, зарба задааст. Муҳоҷирони кории тоҷик дар Туркия мегӯянд, моҳи марти имсол арзиши 1 доллари амрикоӣ ба 4 лира баробар буд, вале ҳоло арзиши доллар нисбат ба лира як баробар бештар шудааст. Муҳоҷирони тоҷик дар Туркия бештар дар сохтмон ва дар марказҳои тиҷоратӣ ба ҳайси ёвари фурӯшанда кор мекунанд. Бештари онҳо нафароне ҳастанд, ки аз Русия ихроҷ шуданд. Шумораи муҳоҷирони тоҷик дар Туркияро наздики 7000 ҳисоб кардаанд. Туркия дар баробари Русия ва Қазоқистон яке аз се кишварҳоест, ки бо Тоҷикистон низоми раводид надорад ва шаҳрвандони кишвар дар он ҷо ба осонӣ метавонанд кор пайдо кунанд. Ва як хабари варзишӣ ҳам дорем. Дар бозиҳои 18-уми тобистонаи осиёӣ, ки аз 18 август то 2 сентябри имсол дар шаҳрҳои Ҷакарта ва Палембанги Индонезия баргузор мешавад, ҳудуди 10 000 варзишгари 45 кишвари қора барои 462 маҷмӯи медалҳо, аз он ҷумла 363 маҷмӯъ оид ба намудҳои олимпии варзиш, рақобат мекунанд. Варзишгарони тоҷик дар бозиҳои тобистонаи Осиё аз соли 1994 ба ин тараф бори ҳафтум аст, ки иштирок доранд. Ҳайати варзишии Тоҷикистон дар бозиҳои 18-уми тобистонаи осиёӣ дар Индонезия бештар аз 100 нафарро ташкил медиҳад, ки 80 касашон варзишгаранд. Онҳо дар мусобиқаҳои оид ба 15 намуд, аз ҷумла футболи занона, варзиши сабук, гӯштии кураш, самбо, шиноварӣ, теквандо, ВТФ ва бокс ширкат меварзанд. Бинандаи азиз, чанд хабаре буд, ки бо шумо хостам дар миён гузарам. Ҳамаи шуморо баъд аз 3 соат дигар дар пахши мустақими хабарҳои бештар аз ин мунтазир мешавам.